Sormak ister. Сабзи maçı. Главный азиздарам. Хуш омадед, Темурҷон, хуш омадед, нури дида, тоҷи сар, хуш омадед, марҳамат кунед. Ҷоизадори бозиҳои Олимпӣ Темур Раҳимов. Офарин, офарин. Боз ина ҷоизадори қаҳрамони Гранд-слами 2025. Бибинед, як якбора чорта медали тилло. Салому алейкум, бори дигар. Буд инам як кори мардуми шарафманди ноҳияи Файзобод аст, ки имрӯз як чемпиони олимпӣ, чемпиони ки ба наздикӣ бо ташаббус ва ибтикори муҳтарам раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ баргузор гардид. Инам як шарафи мардуми ноҳияи Файзобод аст, ки шумо қадам ранҷа намудед. Бозам хуш омадед ба ноҳияи Файзобод ва як ноҳияи ҳам варзишгарон. Мӯминобод ғалаба кард. Мӯминобод, молодец. Раҳматулло. Искандар аз ноҳияи Рашт. Як қарсаки Файзободӣ шавад барои Темур Раҳимов. Хуш омадед. Ассалому алайкум, ҳозирини гиромӣ, меҳмонони олиқадр, муҳтарам раис ва паҳлавонони бонангу номуси кишвар. Сараввал миннатдории самимонаи худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки дар Тоҷикистон сулҳу субот, тинҷию омонӣ аст. Ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои гӯштинги миллии гӯштингириро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоштанд ва ба мардуми шарафманди ноҳияи овозадори Файзобод, ки имрӯз ин чорабиниро баргузор карда истоданд, фикр мекунам, дар сатҳи олӣ баргузор мегардад. Ба тамоми паҳлавонҳо бурдбориҳо орзуманд ҳастам. Бигзор дар Тоҷикистон ҳамеша сулҳу субот, тинҷию омонӣ, сарбаландӣ бошад ва мақсади асосии мо варзишгарон ин муаррифии давлату миллат мебошад. Шиёри мо: Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш!